Ассалому алейкум бародару, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен бародару, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастен. Дар ин навор якчанд мошинои гуфтагӣ шуморо омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Toyota Camry бародару, Camry 2011 солай. Марамат хайхтон свет шадидесен. Тонировкаш 5-6 милли аст. Объеми доволен хати. Хушмандам Camry бисёра. Марамат тамошо кунед, касои давақил мешавад. Номра кара мемонем, занг бизанем бо бештар маълумот мегирем. Электропакет, автомати коробкаш. Машин гаштаги вагонесту. Монитори калон. Болю. Аби моторш доним бензин. Верим ки борона дигар машина берун аз сёмка канал мешавад. Ман хотир машинои тай навоиса барои шумо сёмка мекунем. Ира чанд сум гуфтеса ака? 130,000. Номерош 915 15 98 61 130,000. Toyota Corolla бародару, Corolla 2008 солай. Объем 1.6 дубайский вариант. Родной автомобиль. Чёрта балон на марамат салон шаг тамошо кунем. Коробка механика. Консомер пешкаш qo'yiladi ko'rmoqda. Abi motorish yagi shashi benzin. Ya chipuli choylo va porka. Choylo mekunam ardan asti. Ha? Chans makanatır. 90,85,000 мешидагиш. Номерош 915 15 98 61. Lexus RX 350 бародару, хубнакта ҳолати хубаш тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешаванд, номраро кара меонам. 2012 солай, объеми 7 қати. Ҳамаи наворотош кор мекунад, 4 табалон нав. Касоида ки маъқул мешаванд, номраро кара меонам. Занг занед, қайтон муомилаам мекунад. Оз як самончо мегирам. Даро электропакет мултирул ҳаст. Коробкаш автоматай, печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад. Лукам дорад кӯҷи салон. Бензини холия, умуман газ айдаг нест. Чор табалон нав. Бензини холи. Касоида ки маъқул мешаванд, номраро кара меонам, занг занед. бо қайтон муомила мекунад. Ҳозир як гайб пеша мегирамаш. нархша 160,000 мега бо муомилаам дора. номраро кара меонам. Номраро ка 97 63 02 63 30 888 896. Занг занед. ҳар ди номро кор мекунад.
касояк маъқул мешава хай бо қайтон муомилаам мекунад хай бо кутунан дин мачам зефир авардаро хуняка ҳолати хубиш 2006 объем 1.8 тия 1.8 бензин холӣ бензини газ 4 таваноншам навоз 1 салоншам мегирам тамошо кунед касояк маъқул мешаванд номро ака ҳаст даро электропакетан мултирул дора коробкаш механикай навортош ҳамаш кор мекунад оз яга қафо мегиримаш ду ҷой нишаст дар қафо чухудо ҳама нав хай ба хутуна мебинем бача оз яга қафо мегирам салон кружи зефирура бисёр баъдаро хоҳиш кардам хай дан тай борунам барои шуморо камераш мекунем ба нақша чанд тирака 72000 бо арзон мешавад 72000 бо муомилаам дорам баъд чӣ хеле хадавои падавоиш навай падавоишам навай нав форида думуш ҳам номро тамегӯ ака 93 93 993 34 13 хуб ман номро акара мемонам занг занед уҷа надора ака уҷатош не уҷатошам ҳаст 8 моҳа иган ҳолаташ хубай ака автолайф автолайф запис кума бачаҳои шоҳбачаҳои хоҷи хатия газ хуб ин як филерига бардара тамошо кунед нишам 2007 иш эска 4 таваллон нав касояк маъқул мешаванд номро акара мемонам занг зани қайтон муомилаам мекуна ҳолатаиш хубай оз як салонша мегирам объем 1.8 тия даро электропакетан коробкаш автомата печка консайни ҳамаш кор мекуна оз як қафо мегирамаш ба нархира чанд гуфти ака 85000 бо муомилаам дора номро акаро мебонам занг зани қайтон муомилаам мекуна номро ака 30 90 86 09 хай бихутун диден улачан касояк хай маъқул мешаванд номро ака ҳаст не ака рекламаш мекунем Toyota Camry бардаро хубинак тайга барои шуморо камера мекунем тамошо кунед 2011 сола қати каниша касояк маъқул мешаванд номро ака ҳаст қайтон муомилаам мекуна америкай объеми 2.5 қати 4 таваллон нав бензини холӣ ҳоз як салоншам мегирам тамошо кунед касояк маъқул мешаванд номро ака дараш қулф бидай кожни салона чи холош навай хай мултирул ам дора коробкаш автомата консайнишам кор мекуна ай пиштан тамошо кунед
Ҳамаи наортуш ҳаст бигем да вагони ҳолати хубаш. Балону ҳамаш наван ягай қафо мегиримаш. Нар 635 та мега бу муилан дорам номер акара меонам зангзани қайтон муила мекина номер акара 907 63 02 63 2 588 88 96 2 номер хай бу хутона мебинен уларчан зангзани қайтон муила хуба мекина улати хубшайзадагӣ пушидагӣ надора. Аз ҳава ки хай имрӯз ҳаво безе буд мошинои тай вагона барои шуморо камера мекунем тамошо кунем камтар дар камера ториктар меян хай